Челленджи имрӯза давидан. Касе якум медавад 15 курутонит. Мактаби 8, мактаби 31, мактаби 55, мактаби 21 ва ғайраҳо. Ҳозир стартро эълон мекунем. Дута ҷои сеюм ҳисоб мекунем. Хе туҳфадӣ аним инҷо сар мешавад. Беоли. Ҷои якум ки буд? 20 курутони. 19 20. Тамом? 15 курутони дигар. Ҷавоб. Хоҳем аз ҳамин курутони 10 сими дигар тон тием. Челленҷои нава аз даст начем. Офарин. Салом дӯстони азиз. Челленҷи имрӯза давидан бо мактаби 14, 21 ва 55. Анамино ҳамаш дар ҳамин челлендж иштирок мекунанд. Мухлисо, касе якум медавад 30 сомон 20 курутони, касе дуюм 20 сомон 15 курутони ва сеюм 10 сомон ва 10 курутони. Ба ҳамаи шумо фаҳмо? Ҳозир ман авҷа старт метиём, шумо медавед. Мактаби 8, мактаби 31, мактаби 55, мактаби 21 ва ғайраҳо. Ин дуташ гриппай барои мо маскаҳошона накашиданд. Ҳозир стартро эълон мекунем ва мақомҳои аввалу дуюму сеюм мукофот мегиранд. Авҷа нарам старт накун ки ва ё То се. Ма чанде? Шумо нотуғри ҳисоб кардед. Ҳеҷ гап не, майли. Дута ҷои сеюм ҳисоб мекунем. Хе. Нишага? Тамом қабул. Рафтем мукофотҳоро дар оҷа мегирем. Ҳа? Хе. Ду. Ду даха ҳама дави. Я пори дига асар ки намегем. Не, дута. Хабза. Рав нахӯ, майли, майли. Дута ҷои сеюм ҳисоб мекунем. Тамом. Майли охи. Ирам сеюм, тирам сеюм. Давай. Анаканем инҷо давозӣ. Туҳфадӣ анем инҷо сар мешавад. Ҳа? Давай. Ҷои якум ки буд? Ҷои якумро Юсуф гирифт. Ном чие? Ҷои мақоми аввали моро Юсуф гирифтанд. Мо гуфтем 30 сомон ва 20 курутони. 2 4 6 8 10 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 19, 20. Тамом? Розӣ? Барори кор. Ки дуюмҷо буд? Дуюмҷо. Дуюмҷо Исмоил гирифтам. Мо 20 сомон гуфтем ва 15 курутон. 4 8 8 7 8 8 9 10 11 12 ва се та дига 15. Се та дига 15. 15 курутони дигар. Ҷавоб. Ва ҷои сеюм. Ҳозир ду та сеюм мекунем. Ҳақ надорад. Ма дуюм будум, хати суэле марам. Иҷа бия. Ҷои сеюми моро ки баҳсовар буд, барои мо ба 2 нафар додем. 2 нафар. Мо гуфтем чанд сум? 10. Ина 10 ва 10 курутонии дигар. Хоҳем асани курутони 10 суми дигатон чим? Ина пули курутониёрам додум, курутонӣ нагирифтем. Барои чӣ ман шумо додум? Барои он ки ман дигаро да курутонӣ метам. Ина ман. Сета. Бо ки чорум гирифт? Ина и гирифт. Ина ма дта. Дта. Бо ҳашта дта. Ма, не оди бе ини ё. Ина дта. Дта. Оди бе, оди бе, оди бе. Ма. Иширо шиё ма. Ина сета мегири. Ина ма. Ма хай хабар. Алло, хай гир. Бо ки? Ма. Ма. Ина кие буд? Ма. Биё. Биё. Ма ту гирифтӣ? Ма. Ту пули курутони гирифта будӣ. Яча, яча, яча. Сеюм шуд? Сета курутони нормально? Ҳай ма чорта ина. Чорта курутони. Инак дӯстони азиз, челленҷои нава аз даст начем. Тоҷикистон? Офарин. Ҳа, киха курутони ка чикор мекунӣ? Мехӯрӣ, мегардӣ. Офарин. Якум ҷо мегирифтагӣ 500 сумаи команда. Команда, о. Команда 500 сум мегира и плюс медал дорад. Не, сисум не, и бозира ма ира зур мекунам. Сека шумо? Инам додарма. Охи футбол да нигоҳ ки синф чанда? Синф 6.